равшан сафаров тақрибан 2 моҳ боз талош дорад ки писари нав ба аскарӣ рафтаашро баргардонад ва ба табобат фаро гирад. ӯ мегӯяд писараш бемории илтиҳоби ҷигар ё худ гепатит дорад, аммо масъулини комиссарияти ҳарбии ноҳияи мастшо бо ин вуҷуд ӯро ба хизмат фиристодаанд. ҳам хел кардам, хулосам бачаро арасия тин кардем, омад ҳамин расид, дандонаш бисёр дард кард. писарчиро гуфтам ки худам 2 сол хизмат кардам, ман медонам хизмат чӣ хелай, равлучам дандонту кан бага ҳамин унҷанда ҳички тирғамату намехӯрад. Дандонкунӣ мерад, ҳамин хай пеш аз дандонкунӣ мегӯяд ки рава анализ спор. Мерад анализ меспорад ки касал мебурад. онҳорам мегӯям ки ту мумкин нест хизмат рафтанат, мумкин нест. Бо коғаз дод, бо вақти гусалкунӣ худам омадам комиссарияти ҳарбӣ, ҳамо Шамсиддинов гуфтагӣ вай буда, гуфтам ки ҳама хелана коғазаш вай вообще эътибор негирифт, гуфт ки ҳамин ман вазифам фиристондан, он тараф худашон разбираться мекунам. равшан сафаров дар дасташ дасти кам 2 санади тиббиеро дорад ки бемор будани писараш Даврон Сафарзодаро таъид мекунад. ба таъкиди ӯ баъди ба хидмат рафтанаш ҳам вазъаш бад шудааст ва ҳоло дар табобатхонаи қисми низомияш бистарӣ шудааст. Писарчи рост душанбе бурдан, душанбе да онҷорам ташхис гузарондан, да онҷорам касал буромад. Ман як чизе ҳайронам, ки одами касаланд хел бо худи бечор помирашай кардан, мурғоб. Бо мурғобам бо ташхис гузарондан, да онҷорам касал буромад. бо ҳамин 1-2 рӯз шуд, занг зад, аз мурғоб бо хороб овардан, унҷандам боз санчастанд, ҳозир хоб гӯем касал хоб. ин сокини ноҳияи мастшо ҳоло ба чандин мақомотҳои назоратӣ муроҷиат кардааст ва ба як муроҷиати ӯ аз додистонии ҳарбӣ посух омадааст. дар посухи додистонӣ навишта шудааст ки бояд барои дақиқ кардани бемории Даврон Сафарзода санҷиши ҳамаҷониба гузаронида шавад. вале ба шикояти падараш санҷиш бо сабабҳои гуногун тӯл мекашад. бечора касал буромад, яке худмам 2 сол хизмат кардам, мин бир ман лучам 100 мебуромад, 2 сол хизмат мекард назбад. Аказ бо як рӯз пешаш биёд муолиҷа кунем, уже вид дар назорати духтуро гирифтанам накурай. Вай касали серьёзни касалай. Вай мумкин нест, вай гузарандаи вай касали. бори аввал нест ки баъзе аз сокинон аз маҷбурӣ ба артиш бурдани фарзанди беморашон шикоят мекунанд. мақомот баъзе аз ин мавридҳоро тасдиқ карда, қисми бештари онҳоро беасос ва роҳе барои халосии ҷавонон аз хидмат медонанд. дар Тоҷикистон соли 2 бор баҳору тирамоҳ маъракаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ сурат мегирад. дар ҳар даъват тарзи бурдани ҷавонон ба артиш ба мавзӯи доғи расонаҳо табдил меёбад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.